муҳаббат ва таваҷҷуҳи волидайн ғизои маънавии кӯдаки хурдсол аст. аз рӯзҳои аввал кӯдак бо овоз, бӯй ва ламси модару падар ором мешавад. ин нишон медиҳад ки ӯ пайванди эмотсионалиро эҳсос мекунад. барои тақвияти ин робита кӯдакро зиёд ба оғӯш гиред, ба ӯ пӯст ба пӯст тамос кунед. масалан ҳангоми ширдиҳӣ ё баъди ҳамом кардан болои синаи худ хобунед. натарсед ки кӯдак ба даст одат мекунад. дар ин син мо бояд ба кӯдак бештар меҳр бидиҳем. кӯдаке ки худро дӯст дошта ва ҳифзшуда эҳсос мекунад, дар оянда шахсияти устувортар ва бомеҳртар мешавад. вақте кӯдак гирья мекунад, ба ҷои инкор кардан ё ба гирьяаш беэътиноӣ кардан, сабаби гирьяро пай бурда ӯро тасаллӣ диҳед. баъзан кӯдак танҳо навозиш ва овози ошно мехоҳад. ӯро оғӯш карда бо лафзи ширин бо ӯ гап занед. дар гузашта шояд баъзеҳо мегуфтанд ки монед кӯдак гирья кунад ё фарёд кунад, боз худаш хомӯш мешавад. аммо тибқи тавсияи равоншиносони муосир, ҷавоб додан ба гирьяи кӯдак бо меҳрубонӣ барои эътимоди вай ба олам ва падару модар муҳим аст. ҳатто агар кӯдак ҳанӯз суханро нафаҳмад ҳам, бо ӯ гап занед. ҳангоми либос пӯшондан, иваз кардани памперс, ғизо додан шарт диҳед ки чӣ кор карда истодаед. ин гуфтугӯ ва тамоси чашм ба чашм робитаи эмотсионалиро қавӣ мекунад ва кӯдак ҳис мекунад ки ӯ барои шумо азиз аст. шумо ҳангоми гирьяи кӯдак чӣ кор мекунед? фавран ба оғӯш мегиред ё аввал сабабҷӯӣ менамоед? таҷрибаи шахсии шумо дар ин бора чӣ мегӯяд? шарҳи шуморо дар комментария интизорем. сарпарасти барномаи мо бошад ширкати Линдавид аст. новобаста аз боду ҳаво ва фасли сол, оилаи мо сири хурдакаки худро дорад. Линдавид бо витамини D.